سلام علیکم атон азиз, салом бошед. Хонобод сабан бошед. Бинед ҳилбара ман қатъи чиз ёдона 1 ба 1 кардагиам. Баъд шумо мефаҳмед барои чӣ 1 ба 1 кадаги. Ман аввал ҷудо нӯшидам, дидам ки чӣ кор карда, ба 1 ба 1 чӣ кор мекунад. Хоб ин собуни шуда додам, ку собун қатъи коробкаш. Ин собуни харин хуб аст барои саратони шудан, барои ҳамон кардан. Ин ёри нишон додам. Ин равғану ҳама ин чизоро мо аз чӣ мехарем? Чунам дора ай Wildberries мехарем. Касе ки дар кишварҳои мусулмонӣ ҳастад, дар магазинҳои исломӣ мефурӯшанд. Тоҷикистон, мисли Кавказ, авҷо ҳаста. Ман сиёҳдона дар ин хеле мегирам, барое ки инам чӣ буд, капсула буд, холӣ шуд, ба мо дар ин сиёҳдонаро мегӯям ки барои нареза равғани сиёҳдона. Барое ки дар ин хелино баъзеҳош кушода мешавад, дигар маҳкам намешавад хешо. Баъд дар ин хелӣ гиред агар хонатон набошад, хуб аста барои чӣ мегӯянд, кушода нашудан, мустаҳкам будан. Хоб ин аптекаи мо, ин асали мо қариб тамом шуда. Ин чизи ҳиҷомаи мо, ана қистил ҳинд. Қистил ҳинд агар фаҳмида бошед, дар бораи қистил ҳиндам шумо албатта бо маълумот медиҳам. Ин аптекаи мо ғайри аз ин чизо дигар ягон чиз мо истеъмол намекунем. Ин мисвақати мо дандонамон мешӯем. Мисвак касе хабар надошта бошад, ҳаст пайғамбар мегӯяд, ки агар барои шумо душвор намешавад, дар ҳар як фармони пеш аз ҳар намоз дандонатон мисвок кунед. Ин мисвак аст, мисвақати мо дандонамон мешӯем. Ҳамин ёро ман шумотон методум, чӣ мегӯянд, крему ин чизора равғани сиёҳдона. Ин аптекаи мо дидистед, ин аптекаи мо, ин аппарати ҳиҷомакунак, ин ҳилбаи сиёҳдона, ин асал, ин қистил ҳинд. Дидед қистил ҳинд. Ба касе агар дар бораи кадом инами нумгӯиё, кадом беморие ки дошта бошед табобат кардани ҳастед, дар комментарӣ нависед, гӯед ки чӣ хел истеъмол карданаш. Ман ба шумо мефаҳмонам ҳама ин сиёҳдона. Дар бораи сиёҳдона касе савол дорад, савол тиен, ман видео мекунам. Дар бораи қистил ҳинд касе савол дорад, тиен ман мисол ки ба шумо тавсия медиҳам тарзи истеъмолша. Дар бораи қистил ҳинд ба шумо видео мекунам, кадом бемория табобат карда мешавад. Ана ина. Баъд ба шумо мефаҳмам кадом бемория табобат карда мешавад. Лекин шумо пеш эхтон гирифта истеъмол накунед. Аз ман пурсед, ман тавсия медиҳам, ки ман кай ва чӣ гуна онҳоро истеъмол кардан мумкин аст, дар кадом ҳолат. Хоб ҳамватони азиз, ин ҳамин мисол ки аптекаи мо ҳастад. Бо ғайрии шулукам мисол надорем, шулукам истифодаем барои мо оилавӣ. Мо ягон дору аз дорухонаи чӣ мегӯянд, берни кӯча истеъмол намекунем. Ино ҳамаш чӣ мегӯянд, табобати суннати пайғамбария. фаҳмидед? ҳол якта бо дар бораи ино шумо мисол меорам, ки дар бораи сиёҳдона чӣ гуфтагия пайғамбар, дар бораи қистил ҳинд чӣ гуфтагия, дар бораи ҳилба чӣ гуфтагия, асалда чӣ гуфтагия. Хоб миннатдорам аз диққатон. Поделиться ва лайк мондану чӣ мегӯянд, подписса фаромӯш накунед. Миннатдорам.